салом алейкум дӯстони азиз, касе ки дар шаҳри Москва мехоҳад ки граница перескат кунад, марҳамат ба инами рақамҳо занг занед, ҳатман шуморо ба хости Аллоҳи меҳрубон соқ саломат бурда меоранд ширкати ТЖК Транс. Занак? Занак! Ҳаддихта хови тӯйзону мекаши хов мерай. Рӯз дроз хов, шав хов, абед хов, саҳар хов. Ина ҳамсӯра бичи дод. Меган ки ҳами саҳар ки хести худовар ризқ намета. ҳами ки то бегаира хов мера худо айчо ризқ рафта. Зиқ будам хор рафта. О чӣ ба зиқ мешай? Ина нигоҳ кӯ, саҳар ка ти рафту кор пори ҳамиҷора кардам, ина дутта нехи ята бодринг салони дуда, ята дигар таматаи соусе чӣ? Охи ёра ба чӣ мехӯрем? Ин? Дар хона ҳеҷ неста. Ҳеҷ неста бо саҳар дига балав кардам бо нон метамом ягон чӣ метамом. Чӣ ба зиқи? Дигара бесем ждат кунем, кай кор мекунем. Ҳеҷ кор намекунам. Чӣ ба зиқи? Охи 8 моҳ шуда ина туймона гуфти ки тамошот мебарам дар ҳамин хона маштам ку зиқзор. 8 моҳ шуда неки. Ин туймона ола 8 моҳ шуда. Бовак дар чашм хиёкам дин ҳак зангирисме. Катаги кади ба хонаи дабдабаёно бурдима овар даям. И хона на ремонт дора на чиро хникия мурдам охидаҷа. Охи о хонаи дабдабаёно се рӯз ки бурдум одум таку, уҷа медови месяц буд. О се рӯза медови месяц буда будам. Аки иҷа ки омадем, иҷа мехелай, баъд оли ойсоиста ремонт мешава, оли ти ягон ҷо кор кӯ, оли чӣ шава, баъд айсоиста инҷа ремонт мекунем. Омада ки ҷо кор кунам? Хайр, а хона ки прам инҷа кор кӯ ягон ҷуда. Чӣ кор аст дар? Шпакловка, крафловлёя бикӯ. Охат биёра ҳам чизо шама бикунам. Бикунам. Чӣ бам хемеси ба тана када? Ома бикунам баъда чӣ кор мекунӣ? Ман миём хоб мекунам мерам. Занак? О зиқи ту. Зиқ шуда. Мана гӯш кузана. Агаре хел ҳозир, либосои ҳарҷораварта пӯш. Хонаё ча мебарӣ мада? Не охи. Парк мебарем мада? О не. Ки ҷо мебарем мегане? Мерем хара мегирем, ай ҳамсоя. Мерем каҳ мегирем бо миёем. Чӣ?